ҳамагӣ салому алайкум. Аз шаҳри Истанбул ҳозир дар парки Кадиға қарор дорем. Дӯстони азиз, барои шахсоне ки видеои моро тамошо накардаанд, ин бори аввалаш мешавад ки дар канали мо ҳаст. Ба он саволҳои шахсоне ки нав омаданд ба ин канал чунин савол медиҳанд ки чӣ хел ба Туркия равем. Дӯстони азиз, барои ба Туркия омадан ягон хел виза ё ягон чӣ дар кор нест. Ба шумо лозим аст танҳо загранпаспорт ва билет. Шумо метавонед ба инҷо омада 3 моҳ кору фаъолият кунед. Албатта ҳамчун турист 3 моҳ вақт доред, яъне 90 рӯз. Баъдаш агар ки 90 рӯз гузашт, шумо қочоқ ҳисоб мехӯред. Ҳар замоне ки полис дастгир кард, шуморо метавонад депорт кунанд. Албатта дӯстони азиз, 3 моҳе ки вақт доред, ҳамчун турист медароед, вале метавонед ки кор кунед дар инҷо, агар кор ёфта тавонед. Айни замон дӯстони азиз, ҳуҷҷат надода истодаанд, яъне кимлик мегӯянд, кимлик намедиҳанд. Боз дӯстони азиз, мехоҳам дар бораи якчанд хабарҳое ки гуфтаҳо мешавад, яъне гап ҳаст ки дар 2024 чунин қарорҳо барояд маълумот диҳам. Дар бораи ҳуҷҷат чунин маълумотҳо ҳаст, чунин хабарҳо ҳаст ки гӯё аз моҳи март кимлик ба ҳамагӣ медиҳанд, ба ҳамагӣ додани кимликро сар мекунанд, албатта бо як нархи муайян. Шояд ки $500, шояд ки $600. Ин аниқ нест. Боз дӯстони азиз, дигар хабаре ки ҳаст, ин гӯё чунин аст ки аз баъди моҳи январи 2024, яъне аз соли оянда, маош зам карда мешавад, маошҳо баланд мешаванд. Айни замон агар ки аскари уҷрат, яъне маоши паст ками кам 12500 – 13000 лира бошад, аз соли оянда 17000 лира мешавад. Хуб дӯстони азиз, ин буд якчанд хабар, якчанд маълумот дар бораи вазъияти Туркия.